Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар мекунед ай мо билет мегирем. Ай ҳаматон миннатдорум. Гуфтаём гапҳо ҳаматон дар ҳурмат, раҳмат боше ҳаматон. Мақсад ай видео кардан дар як мавзӯъ хостум камтарак шуморо фаҳмонам. Охири вақтҳо авиакомпания Урал бигем рейсҳош чихеле ки айдамадед ва Куло парвоз мекуна, айдамадед ва Душанбе парвоз мекуна. Баъзе рейсҳош дар вақти худаш парвоз кардестай, баъзеҳош бигем 2 соат 5 соат задеш кашидестай ва баъзе рейсҳош 1 сутка 2 сутка бигем задеш кашидестай ки шояд баъзеҳотон дар дигар каналҳо ё ки дар TikTok дида бошед ки мақсад мардуми худмон дар аэропортҳо хом мераванд. Мақсад нафарҳое ки билет дорен, ягон нафар намонда, одамое ки ай Урал компания билет мегирад, мақсад намемонанд. Дар дигар рейсҳо иша дар иш якҷоя карда, оформид карда, роӣ кардестияна, якем задержка хати. Ва одамое ки билет дорем беташвиш парвоз мекунем, иншаллоҳ мо тарафдорем ки задержка нашава. Ака кадом сабабай маълум нест, шояд иҷозат надодестиянд, шояд ай сабабе ки рейсҳо зиёда одам камай рейсе як карда роӣ кардестиянд, шояд ай сабаб боша, вале сабаби аниқаш маълум нест. Ва нафарҳое ки ай авиакомпанияи Сомон Air UTR билет мегирен, метонед ки спокойно мақсад парвоз кунед. Сомон Air UTR дар вақти худаш парвоз кардестед, вале бигем ки Урал компания примерно агар Москва Душанбе 14 000 боша, UTR Сомон Air 17 18 20 23 000 ай. Нархаш фарқ дорад, якам дар вақти худаш парвоз мекунад. Одамое ки меган ки мисол задержкам шава сабр мекунем, иншаллоҳ билетшон мегирем. Одамое ки меган ки мисол дар ҳамон вақт ҳам чи дар рафтан дар корай, Сомон Air UTR да билетшон мегирем. Ва дар ҳар як видеом дар комментариям номером ҳаста ки ҳам WhatsApp, ҳам имо, ҳам прямой занг зане ҳаракат кардестем ки ҳамашда ҷавоб гардонем. Ва одамое ки пересекат граница меген, Армения фақат UTR компания қати роӣ кардестем ки 30 32 35 38 ҳазор гирифтестем билет. Турсия озир вариант нестай, барои ки қимат шидагай. Баъд бисёриёш Узбекистон, баъдан Тоҷикистон худаш рафта омадестиянд. А проверка нестай, бигем спокойно чанд бошид меоем, спокойно медурем. Мақсад ҳам сар форма чотка кунем, фикр мекунем ки аҳамият наметиҳанд. Ва хай мешавад саволҳои шумо бисёр ай медонам, менависем дар WhatsApp, дар имо, ҳаракат мекунем, ҷавоб мегардонем. Ва нафарҳое ки мисол билет доранд, ҳамин рӯз намедонам чӣ рӯз буд ки ай саҳар баъзе одамҳо мода навист, мисол як гапҳое гуфтанд, ман фикр мекардам дар комментари яқа гапҳои хуб менависанд, хай одам хирсанд мешид. Ҳамин рӯз бигем бале одамҳое буд ки мисол рейсшон задеш кашид ва ё ай авиакомпания неву ай мо дидан ҳамин чиза ва як гапҳое гуфтанд ки мешикана одама. Бахшиш ай ҳама одамо ки мисол ҳами рейсҳои охири вақтҳо дар задеш кашид, ай ҳамашон бахшиш, некем ай дасти мо ки меомад мода бошад. Гуфтем гапҳои як кас агар фурӯшанда бошад, боша фурӯшам, хеле мега кунам ки бо дуюмбора ҳама одам биёяд. Хай гапа зиёд намекунем, боше ҳаматон.